Суба хайр, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Муҳиддини Кабирӣ Криса мегӯяд ки кисаи маро ҳисоб накунед. Якҷо пул мия, намия, кори шумо тоҷикон набошад. Чӣ хел зиндагӣ кардисам, кори ягонтаи шумо набошад, ягонта ҳақ надорӣ мара ягон гап бизанӣ. Кабири Криса, эси гӯш кар. Далбаёб. Хушвақт гӯш кунед мара. Кисаи тада пули моай, пули мардумай. Даже лаънатёзи ҳисобот кунам, даже носки дайти несте. Чумо Кабирӣ, ман серьёзно гуфтесам. Ман та личит мекунам. Пӯшокое ки ту пӯшидеси, ҳамаш ай мардумай. Чӣ хел фаҳмидӣ? Ҳамаи бойгарии тара ма буҷет мезгаронам. Агар бойгарии ти шакала мо Тоҷикистон рӯй кунем, мо метавонем даҳо садик, даҳо баниса, даҳо мактаб рӯй кунем. 3-4 қишлоқа 10 сол сразу пеш мебарем. Мефаҳмӣ ҷата? Кисаи мара ҳисоб накунед. Кори шумо чӣ аст? Ту чо? Далбаёб? Ҳа? Кор кардесем Кабирӣ. Бо гуфтесамат личит мекунам, самолёт сорд мекунам. Личит мекунам. Ту бовар мекунӣ мара ту? Ту қади ҷавонои ҳозира шӯхӣ накар. Қонунӣ личит мекунам. Личит мекунам, самолёта сорд мекунам тра. Далбаёб. Ҳама чиро мо бармегардонем. Чизе ки диздидем бурдем, имрӯз азоб шумо кашидесем, бармегардонем Тоҷикистон. Буҷет. Ҳамаш пули моай мардум. Чӣ хел фаҳмидӣ? Кисаи мара ҳисоб накунед. Беномус. Пула бармегардонӣ. Ман тра ваъдат медам. Гарантит медам тра сабака ту пула бармегардонӣ буҷет. Пули и мардумай. Хорошо?